Салом, шунавандагони азиз, нашри хабари ин соатаро мустақиман рӯи мавҷи радиои Муҳоҷир мешунавед. Имрӯз 16 декабри 2020 сол аст. Таҳаввулоти ин соатаро аз Русия шурӯъ мекунем. Консули генералии Тоҷикистон дар Екатеринбург ҳамкориҳои байниминтақавиро бо губернатори вилояти Челябинск баррасӣ кард. Шоми 15 декабри соли ҷорӣ Зафар Саидзода, консули генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Русия, дар як чорабинии онлайнӣ бо иштироки губернатори вилояти Челябинск Алексей Текслер, муовини губернатори вилоят Игор Ковалчук ва намояндагони корпуси дипломатии мустақари минтақа баррасии масоили дар пешистодаи соли 2021-ро баррасӣ намуданд. Дар ин мулоқоти маҷозӣ байни раҳбарияти вилояти Челябински Русия ва намояндагони муассисаҳои дипломатӣ дар минтақа мустақар буда, натиҷаҳои соли 2020 ҷамъбаст карда шуда, нақшаҳои ҳамкориҳои байналмилалӣ дар соли нав муҳокима карда шуданд. Хабар доданд аз дафтари матбуоти консулгарии генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Русия. Дар доираи чорабинии онлайнӣ як суҳбати алоҳидаи дипломати тоҷик бо муовини губернатори вилояти Челябинск Игор Ковалчук сурат гирифт. Ҷонибҳо дар бораи корҳои муштараки дуҷонибайни байниминтақавӣ ва дар соҳаи дар доираи Созмони ҳамкории Шанхай ҷиҳати таҳкими ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ ва фарҳангӣ ва гуманитарӣ мубодилаи афкор намуданд. Зафар Саидзода раҳбарияти вилояти Челябинскро даъват кард, ки масъалаи барқарор ва тавсеаи ҳамкориҳои байниминтақавӣ бо Тоҷикистонро дар давраи пас аз пандемия дар асоси татбиқи амалияи барномаи худ барои индустрикунонии сараи кишвар дар сатҳи талаботи низоми муосири технология омӯзандаи ин пешниҳод ба таври мусбат қабул карда шуд. Ҳамчунин масъалаҳои ҷалби муташаккилонаи муҳоҷирони меҳнатӣ аз Тоҷикистон ва корхонаҳои минтақаи Урали Федератсияи Русия низ дар ин нишаст ба баррасӣ гирифта шуд. Ҷониби раҳбарияти вилояти Челябинск ҳавасмандии худро барои ҷалби муҳоҷирони меҳнатӣ аз Тоҷикистон изҳор намуданд. Намояндаи Вазорати корҳои хориҷии Федератсияи Русия дар ҳавзаи федералии Урал ва қаламрави Перм Александр Харлов низ дар чорабинии мазкур, ки тариқи видеоконференс баргузор гардид, фаъолона ширкат варзид ва баромад намуданд. Идомаи нашри хабарӣ ба мавзӯи дигар мегузарем. Теъдоди муҳоҷирон дар Русия то аввали моҳи декабр тақрибан 6 миллион нафарро ташкил медиҳад, хабар медиҳад Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия. Ҳамзамон қайд карда мешавад, ки дар 11 моҳи соли равон нисбат ба соли 2019 ду маротиба кам шудани шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия ба қайд гирифта шудааст. Дар Русия солона аз 9 то 11 миллион хориҷиҳо зиндагӣ мекунанд. Имсол шумораи муҳоҷирон тадриҷан коҳиш ёфта, айни замон 6,3 миллион нафарро ташкил медиҳад, омадааст дар изҳороти дафтари матбуоти Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия. Дар айни замон тақрибан 1 миллион нафар шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия иҷозат иқомати муваққатӣ РВП ва иҷозат барои истиқомат ВНЖ доранд, қайд карда мешавад дар изҳороти Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия. Инчунин дарш мегардад, ки шумораи иҷозатномаҳои корӣ барои шаҳрвандони хориҷӣ, аз ҷумла мутахассисони баландихтисос, мутаносибан коҳиш ёфтааст. Қаблан раҳбарияти Палатаи савдо ва саноати Федератсияи Русия бо пешниҳоди сода кардани вуруди муҳоҷирони меҳнатӣ ба ин кишвар, пеш аз ҳама мутахассисони баландихтисос ва аъзои оилаи онҳо, ба ҳукумати Федератсияи Русия муроҷиати расмӣ намуда буданд. Вазорати сохтмони Федератсияи Русия низ инчунин ба нақша гирифтааст, ки бо пешниҳоди сода кардани вуруд ба қаламрави Русия барои муҳоҷирони меҳнатӣ ҷиҳати кор дар майдонҳои сохтмонӣ ба ҳукумат расман муроҷиат кунанд. Ёдрас мешавем, ки норасоии қувваи корӣ тибқи гуфтаҳои мақомоти Русия бино ба кам будани муҳоҷирони меҳнатӣ имсол асосан дар бахшҳои сохтмонӣ, хоҷагии манзиливу коммуналӣ ва хизматрасонӣ эҳсос гардидааст. Шумо таҳаввулоти ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман дар барномаи иттилоотии хабарҳои рӯз дар рӯи мавҷи радиои Муҳоҷир мешунавед. Идома медиҳем. Портали migrantmedia.ru яке аз минтақаҳои Русияро бо камтарин пардохти моҳонаи патент барои муҳоҷирони меҳнатӣ дар соли 2021 номбар кард. Тибқи ин манбаъ, коэффитсиенти пасттарини андоз аз даромади шахсони воқеӣ барои соли 2021 дар Ҷумҳурии Осетияи Шимолӣ Алания тасдиқ шудааст. Ҳамин тариқ пардохти пули моҳонаи патенти муҳоҷирони меҳнатӣ дар ин минтақа аз моҳи январи соли 2021 аз 3176 рубл зиёд нахоҳад буд. Ин камтарин пули моҳонаи патент нисбат ба ҳамаи минтақаҳои Федератсияи Русия ба ҳисоб меравад. Баландтарин арзиши пули моҳонаи патент бошад дар ҳавзаи мухтори Ямало-Ненец муқаррар карда шудааст. Дар ин ҷо шаҳрвандони хориҷӣ бояд барои ҳар як моҳи патент дар соли 2021 9535 рубл пардохт кунанд. Ёдовар мешавем, ки ҳаҷми пешпардохти муқарраршудаи андози даромад аз патент барои кори муҳоҷирон барои соли 2021 дар тамоми минтақаҳои Русия муқаррар карда шудааст. Масалан, дар шаҳри Москва шаҳрвандони хориҷӣ барои ҳар моҳи патент бояд 5341 рубл ва дар шаҳри Санкт-Петербург 4000 рубл андоз пардохт кунанд. Дар соли 2021 нишондиҳандаи коэффитсиенти дефлятории умумӣ ва минтақавӣ дар Федератсияи Русия афзоиш ёфт. Дар ин робита арзиши пардохти муқарраршудаи андози даромад барои патент низ тағйир кард. Хотиррасон мекунем, ки гирифтани патент барои он шаҳрвандони хориҷӣ, ки дар Русия фаъолияти меҳнатиро ба роҳ мемонанд, ҳатмӣ буда арзиши пардохти пули патент дар ҳар як минтақаи Русия алоҳида муқаррар карда мешавад. Дар идомаи мавзӯи болоравии нархи пули патент дар Русия, мақомоти Русия нархи патентро барои фаъолияти кории муҳоҷирони меҳнатӣ дар соли 2021 муайян карданд. Ҳаҷми пешпардохти моҳонапулии патент дар минтақаҳои Русия гуногун арзёбӣ карда мешавад. Ҳамин тариқ муҳоҷирони меҳнатӣ, ки қарор доранд дар ҳавзаи федералии ҷанубӣ, бояд аз 3,4 то 4,26 ҳазор рубл моҳонапулии патент пардохт кунанд. Коэффитсиенти баландтарини андоз аз даромади шахсӣ дар ҳавзаи федералии ҷанубӣ дар вилоятҳои Ростов ва Волгоград муқаррар карда шудааст. Ҳамин тариқ муҳоҷирон барои кор дар ин вилоятҳо 4026 рубли маблағ пардохт хоҳанд кард. Коэффитсиенти пасттарини ин ҳавза дар вилояти Астрахан муқаррар карда шудааст. Ин мутаносибан пардохтҳои пешакии патентро аз моҳи январи соли 2021 аз 3411 рубл зиёд нахоҳад шуд. Барои кор дар ҷумҳурии Адигея муҳоҷирони меҳнатӣ аз 1 январи соли 2021 4017 рубл пардохт хоҳанд кард ва дар қаламрави Краснодар бошад ин рақам 4474 рублро дар як моҳ дар бар мегирад. Бояд қайд кард, ки арзиши ҳадди ниҳоии пардохтҳо барои патент дар соли 2021 дар ҳавзаи мухтори Ямало-Ненецк ва ҳадди ақал дар ҷумҳурии Осетияи Шимолӣ Алания муқаррар карда шудааст. Идомаи нашри хабари ин соатаро дар рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. Дар Русия мемонем. Норасоии муҳоҷирони корӣ дар сохтмонҳои Русия, гарчанде ки ин соҳа мушкилот дорад, имкон дод, ки ҳосилнокии сифати меҳнат афзоиш ёбад, гуфтааст муовини раиси ҳукумати Федератсияи Русия Марат Хуснуллин дар Шӯрои Федератсия, палатаи болоии парлумони Русия. Тибқи гуфтаҳои муовини раиси ҳукумат, вақтҳои охир дар Русия бо захираҳои меҳнатӣ мушкилоти калон ба миён омадааст. Аз ҷумла дар 6 моҳи охир 1,5 миллион муҳоҷирон Русияро тарк карданд. Мутаассифона то ҳол мо бидуни муҳоҷирон корҳоро дар бахши сохтмон ва хоҷагии манзиливу коммуналӣ пеш бурда наметавонем, аммо норасоии қувваи корӣ инчунин барои баланд бардоштани ҳосилнокии сифати меҳнат изофаи муайянеро барои фароҳам меорад. Ин барои мо имкон медиҳад, ки механизатсияро баланд бардорем, шароити меҳнатро фароҳам оварем ва технологияҳои наверо, ки барои рахна кардани монеаҳои соҳа заруранд, қабул фармоем, гуфтааст Марат Хуснуллин. Инчунин дарҷ гардидааст, ки дар Русия менеҷерони кадраи равандҳои сохтмон намерасанд. Ҳамчунин муовини раиси ҳукумати Русия дар баробари норасоии кадроҳои баландихтисоси соҳаи сохтмон аз норасоии мутахассисони сатҳи миёнаи ин соҳа шиква кардааст. Гуфта шудааст, ки имрӯзҳо дар аксарияти кулли минтақаҳои Русия корҳо дар қисми иншоотҳои сохташаванда бино ба норасоии қувваи корӣ зиёд боздошта шудаанд, ки ин раванд ба баланд гаштани нархи манзил дар Русия сабаб гаштааст. Мо бояд аз ҷиҳати ҳуқуқӣ шароите фароҳам орем, ки ширкатҳои сохтмонӣ аз Осиёи Миёна муҳоҷирони меҳнатиро ба таври муташаккилона дар давраи пандемия ба корҳои сохтмонӣ дар ҳудуди марзиву маъмурии Федератсияи Русия тавонанд ҷалб созанд. Дар масъалаи таъмини ҷойи хобу шароити будубош ва суғуртаи тиббӣ кардани ҳар як муҳоҷири корӣ мо бо ширкатҳои сохтмонӣ масъаларо дар миён гузоштем ва онҳо хароҷоти ин қисматро пурра ба ӯҳда гирифтанд. Таъкид доштааст муовини раиси ҳукумати Федератсияи Русия Марат Хуснуллин дар ҷаласаи Шӯрои Федератсия палатаи болоии парлумони ин кишвар. Тозатарин таҳаввулоти соатаи рӯзро вобаста ба муҳоҷират дар рӯи мавҷи радиои Муҳоҷир шунидед. Хушвақт бошед, дар соатҳои баъдӣ интизори хабарҳои тоза дар рӯи мавҷи радиои Муҳоҷир бимонед.